дар наздиктарин фурсат комиссияи олии аттестатсионии назди президенти тоҷикистон барномаи антиплагиатро фаъол мекунад. ин барнома дар пасманзари фошкориҳои пойгоҳи Дисернет, як ширкати хусусии русӣ амалӣ мешавад, ки дар чанд моҳи ахир беш аз 20 олими тоҷик бо шумули мақомоти баландпояро ба асардуздӣ ё плагиат муттаҳам кард. роҳандозии барномаи антиплагиат 3 рӯз пеш дар як ҷаласаи таҳти раҳбарии ёрдамчии президент оид ба масоили иҷтимоӣ Абдуҷаббор Раҳмонзода матрах шудааст. ширкатдорони ин ҷаласаи корӣ мегӯянд, қарор аст барномаи антиплагиат рисолаҳои олимонро аз санҷиш гузаронад ва тасдиқ кунад, ки кори илмӣ нусхабардорӣ нашудааст. антиплагиат барномаи компютериест, ки дар худ корҳои илмӣ ҳимояшудаи олимони кишварҳои пасошӯравиро захира кардааст. Абдулҳаким Розиқзода, раиси комиссияи олии аттестатсионии Тоҷикистон, 25 апрел дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, барномаи антиплагиат дар рӯзҳои наздик фаъол мешавад. Ба гуфтаи Розиқзода, роҳандозии ин барнома бо ҷониби Русия матрах шудааст. раиси комиссияи олии аттестатсионии Тоҷикистон дар вокуниш ба фошкориҳои ахири пойгоҳи Дисернет гуфт: ин корҳои илмӣ дар соҳаи назария, яъне сиёсатшиносӣ, педагогика, адабиёт, таърих, ин заимствовани ҷой дорад, чунки ин назария ҳаст, ин ба ин такя мекунад, ин ба ин масалан эрод меорад, ин чизо ҳаст, лекин пурра албатта рӯнавис шудан, ин албатта носавоб аст, ин бояд набошад. ин мавқеи расмии ваки Россия нест. ин Дисернет мавқеи нафароне ки масалан дар ваи ҷамъиятӣ таъсис ёфтагиянд, ин нуқтаи назари оно аст. пойгоҳи Дисернет то имрӯз беш аз 20 олими тоҷикро ба асардуздӣ муттаҳам кардааст, ки дар байни онҳо аз ҷумла ёрдамчии раиси ҷумҳур дар умури кадрҳо Асадулло Раҳмонзода, муовини якуми сарвазири Тоҷикистон Давлаталӣ Саид, раиси вилояти Хатлон Давлатшоҳ Гулмуҳаммадзода, раиси ширкати барқи Тоҷик Асли Назаров, раиси пажӯҳишгоҳи иқтисоди хоҷагии Қишлоқ Нарзулло Амиров, писари вазири маориф ва илми Тоҷикистон Шоҳин Саид ва чандин мудирони кафедраҳои илмӣ мактабҳои олии Тоҷикистон ҳастанд. Дисернет менависад, ки ин олимони тоҷик барои таҳияи корҳои илмияшон аз асарҳои олимони дигар истифода карда, ҳатто бархе аз онҳо бо иваз кардани калимаҳои русӣ ба тоҷикӣ рисолаи илмӣ навиштаанд. ҳарчанд бархе олимони тоҷик фошкориҳои Дисернетро тасмими як ташкилоти ҷамъиятӣ медонанд, аммо иқрор мекунанд, ки номзадҳои тасодуфӣ ҳам дар ҷомеаи Тоҷикистон кам нестанд, зеро теъдоди ками рисолаҳои илмӣ дар амалия истифода мешаванд. Саид Илҳом Аҳмадзода, олими ҷарроҳ, ки натиҷаи рисолаи илмияш беш аз 10 сол боз дар тиб истифода мешавад, аз фошкориҳои пойгоҳи Дисернет изҳори нороҳатӣ кард. ин олими тоҷик, ки рисолаи илмияшро 10 сол таҳқиқ кардааст, дар ҳар ҳол беобрӯ кардани олимонро зарба ба илми тоҷик медонад. ин олими тоҷик мегӯяд, ҳадаф аз таъсиси комиссияи олии аттестатсионӣ дар Тоҷикистон ҳам беҳтар кардани вазъи иқтисодиву иҷтимоии кишвар аз тариқи корҳои илмии олимони тоҷик аст. вай гуфт, бояд дастовардҳои илмии олимон барои рушди ҷомеа манфиатовар бошад. бо он ки бо гузашти тақрибан 2 моҳ аз пахши хабарҳо дар бораи ифшои гӯё асардуздӣ дар рисолаҳои бархи олимони тоҷик, мақомоти расмӣ ва вазорати маориф ва илми Тоҷикистон чизе нагуфтанд, аммо як манбаи огаҳ аз ин қазия дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, Нуриддин Саид, вазири маориф, ки бо як сафари корӣ ба Русия рафтааст, ҳамзамон масоили фошкориҳои Дисернетро бо ҳамтоҳои русаш ҳам матрах хоҳад кард.